мардуми ноҳияи Шаҳринав чорабинии идона бахшида ба рӯзи парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро бо ҳузури намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, корхонаву ташкилот, ҷамоату деҳот, донишҷӯёни коллеҷу литсейҳо ва муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ҷашн гирифтанд. роҳбарати ноҳияи Шаҳринав зимини суханронияш қайд намуд ки мо сокинони сулҳпарвар зери рамзи муқаддаси миллӣ парчами давлати сиёсати созандагиву бунёдкоронамонро ба хотири баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум дар ҷомеаи нав, ҷомеаи озоду демократив ва ҳуқуқбунёду дунявӣ пеш мебарем. таҳти ҳамин рукни муқаддаси миллӣ сатҳи таҷлили чорабиниҳои фарҳангиву сиёсӣ ва миллии мо сол то сол шукӯҳи дигар мегирад. таҷлили рӯзи парчам эҳтиром ба рӯҳи қаҳрамонони миллат, яъне ба онҳое мебошад ки дар тӯли таърих барои ному нанг ва марзу буми халқи тоҷик ҷонисориҳо намуда забон, фарҳанг ва давлатдории ин миллати кӯҳанбунёдро то ба замони мо расониданд. барномаи театрикунондаштаи шӯъбаи фарҳанги ноҳияи Шаҳринав ки аз шеъру тарона, рақсҳои ҷолиб, суруду мусиқии дилнавоз ва саҳнаҳои тамошобоб иборат буд, писанди ҳамагон гашт. инчунин дар чорабинӣ хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ бо пешниҳоди таронаҳои ватандӯстона ки инсонро ба ҳифзу посдоштани неъмати бебаҳои замони соҳибистиқлолӣ талқин менамояд, пешкаши ҳозирин гаронда шуд. дар ҳақиқат ҳар як фарди бонангу номус ва ватандӯсту ватанпарвари кишвар аз парчами миллии худ ифтихор намуда эҳтироми онро ҳамчун рамзи давлату давлатдорӣ, озодиву истиқлоли ватан ва ҳамчун сарвати гаронбаҳои умумимиллӣ ба ҷо оварда қадру манзалат ва нақшу эътибори онро ба наслҳои имрӯзу оянда талқин намояд.